салом алейкум дӯстон. Дар ҳолате ки зашифрони канал мега, баъзеҳоҷа закодировани канал мега. Бародаро, дар ин ҳолат мо аз куҷо фаҳмем ки симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет? Яъне чӣ гуна мо фарқ кунем? Пеш аз оне ки мо бародаро санҷиш кунем, аввал симкарта санҷиш мекунем ки симкарта кор карда истодааст ё не. Баъд аз симкарта пакета. Мисол медурем меню, сни бар мерем, сетаи плата файлда медурем, конфигурация окей мекунем. Бародаро, дар ин ҳолате ки ами рақамҳо, яъне ки IPO набошад, IPO боло, дар ин ҳолат маълум мешавад бародаро ки симкарта кор накарда истодааст. Мисол IPO та ҳастае, бологино нест, 4 IPO ягонаш кор накарда истодааст. Дар ин ҳолат бародаро 100% ай симкарта мешавад. Вақте симкарта ки отключит кишид бародаро, пакет инҷада шарингай шаринг кор намекунад, disconnected кор накарда истодааст. Вақте агар кор кунад, инҷа бародаро connected мешавад. бародаро, вақте ки симкарта ки кор накунад, пакет ҳам кор намекунад, ба ҳамин хотир пери очеред мо бояд симкартаро хабар бигирем. ҳами рақамо IPO ки набошад, дар ин ҳолат бародаро дар хотир доред ки симкарта кор накарда истодааст. Вақте агар ҳамин хел баъзе ҳолатҳое мешавад ки симкарта худаш отключит мешавад, ё ки баъзе ҳолат мешавад ки симкарташ шот шуд мешавад. Дар ин ҳолат ҳамин хел мебарорад бародаро. ин буд чӣ гуна фаҳмем симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет мавқеъ дар панел аллоҳ бошад.